ماه январи соли 2024 шаҳри Маккаи шоҳигарии Арабистони Саудӣ бо нармтар шудани ҳаво мизбони миллионҳо зоирон аз даҳҳо кишвари ҷаҳон аст. аз издиҳоми бузурги ибодаткунандагон мусалмонон аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба хусус Тоҷикистон ҳам зиёд ба чашм мерасад. пайвақт намуд 5 бор автобус қариб 15 та автобус довида гаштад барои Тоҷикистони ҳо парвардигори меҳрубон ин хеле рӯзҳои худо расонда ки фақат шукр кардан накор халос. солҳои бешумор орзу карда ҳамин нияти ҳаҷро кардем, мана худо ҳамин рӯза мувофиқ вай кард. қисмати зиёди зоирони тоҷик тариқи Узбекистон барои адои ҳаҷи умра ба Арабистони Саудӣ меоянд. вале назар ба қаблиҳо дар Тоҷикистон ҳам ширкатҳои сафарбаркунанда зиёд шудааст. бархе аз ҳоҷиён мегӯянд аз як ҷиҳат пайдо шудани рақобат байни ширкатҳо ва арзон шудани ҳаққи хизматрасонӣ шумори хоҳишмандони сафарро зиёд кардааст. раҳкирошам $1200 ба фикрам декун ҳамон ба арзонтар шуда ҳама омдод ҳаминҷоя ӯзбекҳоям тоҷикҳоям ҳар рӯз 3 рӯз 2 рӯз ба группаҳои нав омдаан гирифтод. дар ҳамин ҳол масъулони кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳо мегӯянд танҳо дар соли 2023 ҳудуди 10 000 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон бо нияти адои ҳаҷи умра ба Арабистон рафтаанд. ин ҳам дар ҳолест ки то давраи бемории ҳамагирии ковид аз 2 то 3 000 нафар мерафтанд. омили асосии афзоиши шумораи зоирон ба сода гардидани низоми раводидиҳии шоҳигарии Арабистони Саудӣ иртибот дорад. дар солҳои пеш танҳо баъди гирифтани раводиди умра сокинон ҳақ доштанд ки маносики умраро адо кунанд. ҳоло бошад тақрибан бо тамоми намуди раводид адои умра имкон дорад, чӣ раводиди сайёҳатӣ бошад, чӣ тиҷоратӣ ва чӣ корӣ. ба таъкиди ҳамсӯҳбати ман ин раванд дар тамоми кишварҳои Осиёи миёна ба мушоҳида мерасад. бар изофаи ин Арабистони Саудӣ розӣ шудааст ки имсол тақрибан 7000 аҳолии Тоҷикистон барои адои ҳаҷи фарзӣ ба он кишвар бираванд. созиш рӯзи 8 январ ҳосил шудааст. ҳар сол каме беш аз 6000 аҳолии Тоҷикистон ба воситаи кумитаи дин барои адои ҳаҷи фарзӣ мерафтанд. назарҳо ба адои ҳаҷ ки як аз 5 рукни дини ислом ҳисоб мешавад дар ҷомеаи Тоҷикистон яксон набудааст. як гурӯҳ ба ин назаранд ки бо даст додани имконият бояд ин фаризаи диниро иҷро кард, вале гурӯҳи дигар пешниҳод мекунанд ки ба ҷои ҳаҷ аз ҷумла ҳаҷҳои такрорӣ бояд дар дохили кишвар ҷоеро обод кард. фарзон муҳаммадӣ, радиои Озодӣ аз шаҳри Маккаи Арабистони Саудӣ.